Салому алайкум, бародарон, салом ба ҳама подписчикони канали Элон ТЖ. Умедворам, соз ҳастем, хуб ҳастем, саломат ҳастем. Бародар азиз, хуш омадем. Бародар азиз, пеш аз навора сар кардан аввал лайка бизанед. Бародар азиз, комментари хуб нависед, чӣ мошини маъқулай. Касоне ки бори аввал дар канали мо обуна мешаванд, ҳатман подписаться фаромӯш накунед. Рафтем, бародарон. Имрӯза наворе ки шумо инҳо тамошо доред, дар мошинбозори Бохтар, Қурғонтепа, ки беҳтарин навора шумо дар маъқул мешавад. Танҳо як навор аз сараҷӣ мебошад, бародар азиз. Қиматшам аста, арзоншам аста. Яда бародари мо гуфт, ки як навор аз сараҷӣ кунад. Ина, бародар азиз, беҳтарин наворай. Шумо дастгирӣ фаромӯш накунед. Ман медонам, ки бисёртон маро дастгирӣ мекунед. Ташаккури зиёд барои дастгириятон. Ба дастгирии шумо, бародари азиз, 68 000 шудем. Бозам як бор дигар ташаккури зиёд, динам гуфта будем. Бародари азиз, касоне ки ягон чизи фурӯшӣ доранд, номери ватсап дар экран мондагӣ, марҳамат, бемалол муроҷиат кунед. Баъди ҳамин навор, бародари азиз, компания акай Муҳиддина мондагиам будоям, муроҷиат кунед, кори шуморо бе ягон фанфиреб буд мекунам. Беҳтарин компания, компанияро ҳама мешиноса, медонам, бародари азиз. Будроин, ай канали мо муроҷиат кунед, бо скидка дора. Боқӣ дар паноҳ Алло бошед, дӯстони азиз, тамошои хубро таманно дорем. Руди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли ғарибон. Метро Водный стадион. Албатта, барои чи ин метроро ман ба шумо гуфтаистам, ки ширкати Муҳиддин дар ҳаминҷо офис дорам. Марҳамат, дар ин метроро меоем, шуморо мегиранд. Гузаштани граница дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Дӯстони азиз, дар хизмати шумоанд. Солҳои зиёде ки рафтуомад доранд, албатта ки шиносошонам бисёрад. Чӣ хеле боша набошад, занг бизанед, маслиҳат бипурсед, албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин, метро Водный стадион. Бародаро, чӣ хел гузаште? Алҳамдулилло, соқа саломат гузаштем. 100% ягон даво надоред? Не, ягон даво. Очередь почерат наистоде? Не, очередь, бе очередь гузаштем. Хушрӯ ина бош, чӣ доштем, чекои фарши, ҳамин булозадо як чорта буду, хай гузаштем 100%. Шит, гап нест. Хай, ҳами миграцион кам буд, гузаштем. Компанияи Муҳиддина занг бизанед. Ҳамин любое время мошино тайёра, мебарад, меорад, бе проблема, бе ягон чи. Заказ карангра, бе хавотир. Проверенный, гуфтай гапо. Давом нест, охи бачо. Майли, хай, саломат бошед. Астаҷи, бародар, соли 2008 сол, яъне чор аму сӯшвош, бензини холия, бародаро. Ҳуҷҷат, ҳуҷҷат чиасола ё 10 сола ҳуҷҷат дорад. Классика, бародаро, одамешаана мегирад. Зена ахири се паргалон дора. Тоза ка, бародаро. Дискош чорта заводская, худаш барамон. 14 кило бадем шушиной. Ҳай, гуфтем, се паргалони. Кансалеш кор мекуна? Кансале. Коробкаш механика, бародаро, кондиционерш кор мекуна. Аз я пробегша бини, ҳам 100 миллион аст. 122 000 пробег гаштага. Ё люк надорам. Рафташ, бародаро, бензини холӣ. Акар, аз худи чӣ хела? 5 литр 100 километр. Нархаш алиши дора? 70 000, бародаро, алиши ба дора. Як бор дига ҳам номери то бу, ака. Як бор дига номери то бу. 93 008 008 44 43 44 43 44. Занг бизан, бародаро, алиши надора. Суми холи 70 тоқа кемрикати алиш мешад. Тамом, занг мезанем. Ай канали мо мегем, бо арзонтараш мекунад. Эълон тижи дастгиря фаромӯш накун. Дӯстони азиз, пеш айнавор саркарда як компания хуба ба шумо тавсия метавон, Грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистона бор мебаранд, ай пеши бозори Садовол, Лубнино, ҳамин территория бародаро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бухтар, Ёвон, Абдураҳмон Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, Қизиқалла, Левакан, Кушониён, Вахш, Гаралти, Калхозобод, Қумсангӣ, Қабодиён, Шаҳритуз ва дигар шаҳрноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурдан мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепула, хичо мераванд, бора ай дастон мегиранд. Нархиш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило завес мекунад. Шашта номерои мондагиам ин номерои имо, Вайбер, Ватсап дорад. Дута номери Тоҷикистоншам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ка Бахтиёр ва Баҳромай бо кафола ва гарантияш кати бортон намебаранд, бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар ай худаш бигиред. Саҷи бародар, соли 2001 сол, як шаш инжекция бародаро, чун инжекция газ бензин сӯшвориш дар 12 чӣ кардан шуд бародаро, ҳуҷҷат кунӣ як сол ҳуҷҷат дорад. Гапҳои короткий бигем, баронаш ма таъриф кунем. Ада бародар мо гуфт, ки мошини худа неста, таърифш мекунем. Дар пеш электропакет, коробкаш механик, кансане кор мекунад, 218 000 пробег гаштеге. Бародарам, мошине ки ма тамошо дорам, тоза бо таърифш мекунам. Ҳар мошина ма таъриф мекунам. Дар ақибаш силофайдамаш шиной село, ақибаш сепандалом. Мошини солаш зур, чиркинак. Аға, биё, капот чой кун. Капот я лагат киша, ман барш. Лагат соз. Бардориш. Ина моторш бардаро, простой газаш. Расходш хеле ака. Расходш сода, чун дига аз сара ҷо. Мотор масала мехӯрад? Не, не. На, на, ҳозир 434 симои нав 250 сум задум. 50 сум дар диагностика кардам, ягон кам дар надорад. Атмосфери чи мотор ку даҳай. Давление да хуб. Нарх шакаҷон? Нархш 52 000. 52 000 алиши дора? Не, не, бо муомила савдо фақат. Номери телефон? 002 002 20 20 16 16 86. 86. Занг бизан бародаро, ина тутага кам. Ҳо, пушон шака. Саҷи бародаро, сош 98 сол, як шаш мотор, сушвиш, бензини холӣ, ҳуҷҷат надор бародаро. Аз ин шаҳр навор мегирам. Майли ака. Срочно хушия, се паткалони. Ҳам нест ака. Скор заводской чор хеш бародаро, балонои нав. Дар ақиба шушиной сено, ақиби се паналони гуфтем. Дар пеш электропакет, коробкаш механика бародаро, пробегш ё бисмилло, пробегш 335 000 гаштагия, бародар азиз. О, бардориш. Уй кайгин? 45 та. Чанд? 45. Мотош бародаро. Бензини шаш холӣ. Простой. Як шаш простой. Расходш хеле, ака? 110. Мотор масалан хӯра. Нав мотор кардам. 45 гуфтиам. Алиши дора? Номери телефон, ака? 417. 93 417. 05. 05 82 занг бизан, модаро. Анафтага камо савдо шуд. Давай пеши электропакет. Замзане кати муомила кунем. Астраҷи, бародар, соли 2001 сол, як шаш Экотека, бародаром, газ, бензин сӯшвориш. Ҳозир чанд навор мегирам. Ҳуҷҷат надора, бародар азиз, задний камера дора, кор мекунад, намекунад, маълум мешавад. Ҳозир як бародар пеши ҳамин видео тамошо кардан лайк бизанед, хуб мешавад. Ман рӯям лайкгӯӣ дар пеши мо шуморо шинам. Хайр, ҳеҷ гап не. Сене ақибаш се подгалон дора, баллонои на ака, сико заводской, бо натари гирон мешидай. Сене се подгалони, дисплей дора, задний камерашам кор мекунад, агар хеки боша. Дарои ақибаш стеклоподъёмаш ручной, дарои пеш электропакет, кондиционер. Ака, кондиционерш кор мекуна, намедонӣ? Гаш мехарем. 243 000 пробег гаштага, дисплей дора, кондиционер кор мекуна, кор мекуна. Короче, азам нақша бифаҳми, худаш мефаҳмад. Ина моторш, бародаро, Экотека, газ, бензин. Расходш Газ дора? Намефаҳмам. Газ надора, ҷураҷон. Надора? Газ надора. Ман гуфтум бензини холия, гуфтум не, газ. Газ надора. Ина редуктор нест ко. Расходш хай намедонам. Нархш, акаҷон? Нархам шудиш 51. 50 000 алиши меша? Не, яки ай мардими я ҷура муолиш канам. Номери телефон, ака, номери телефон. Ол бес куи биёям ки я одам мега, ура ме тамура ме ол я мебараш бо худаш. Номераш 5 та 5 65 31, занг мезан, бародаро. Алиши мешава, акаҷон? Намешава? Занг мезанем, акам кати муомила.